Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Имрӯз рӯзи дуюми иди Саиди Қурбон аст. Боз ҳам як бори дигар ҳамаи мусалмонҳои ҷаҳон, ҳамаи мардуми сарбаланди Тоҷикистон, ҳамаи мардуми ғариб, мусофир, муҳоҷирро ба ин рӯзи саид табрику таҳният кардани ҳастам. Хоб, як саволе дорем оиди ширкатҳо, яъне ки ширкати Қори Фаррух, ширкати хоб Замзам Умра, ширкати Мадинатур, ширкати хоб Оятулло, Оятулло. Ҳама ин ширкатҳоро шумо да як саволе дорам ва гуфтанӣ ҳастам, ки одами қарздор, одами қарздор, ки сафари ҳаҷ, яъне ки рахти сафар ба ҳаҷ мебанда, оё ки қарздор мебиёяд, чандин бор ӯро огоҳ мекунад, ки аввал қарз сабре бите, ба ҳаҷ бира? Оё ҳаҷи ҳами дуруст аст? Ва ӯ фақат далел меорад, ки ман пул надорум, мара як бародарам ҳаҷ роҳӣ кардаеста. Шумо мисол мана қориё, мана ширкатдоро, мана одамое, ки мардума ба ҳаҷ мебарен, оиди ин чӣ суханҳо карданӣ ҳастен? Илтимос, дар наворотон бирорен сухани мара. Ва хоб, шумо ки ҳамчун қорӣ, ҳамчун раҳбалад, ҳамчун соҳиби ширкат, чӣ гуфтанӣ ҳастен ба ин мардуме, ки қарз дорану бо мехезанд, ҳаҷ мераванд? Хоб, баъд имрӯз рӯзи дуюми идай. Хоб, хабарҳо омада истанд, наворҳо рӯй кестанд, расмҳо рӯй кестанд, ки хоб мардум дар уҷа ба бисёр мушкилиҳо дармонданд. Яъне ки ҳар сол мисол авф мешид, мардум ҳамаш мерафтанд, ҳаҷи фарзира ба ҷо меварданд, ва одамое, ки ҳаҷи умра рафтану ва дар уҷа монданд ва имрӯз мушкилӣ болои сари онҳо омадагиай. Оид инҳо чӣ гуфтанӣ ҳастен? Оё инҳо мисол 2 рӯзи дига да ҳаҷ карда метавонанд, наметавонанд? Чӣ мушкилиҳо ҳаст? Хоб, бародар, видеоҳои оиди ҳаҷу оиди қарздорое, ки ҳаҷ мераванд, дар хоб широки экран пешкаши шумо мекунам. Зиндаву сарбаланду хонобод бошед. Боз ҳам идотон муборак шавад.